санаи гузашта дар маҷмаи ҳавзҳои шиноварии бисолагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд фестивали намудҳои варзиши обӣ баргузор гардид. Фестивали мазкур бо ташаббуси Федератсияи миллии шиноварии ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо раисати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд ва ҳамчунин вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил гардид. Варзишгарон, наврасону ҷавонон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар фестивал иштирок доштанд. онҳо байни ҳамдигар маҳорати шиноварии худро нишон доданд. мақсад ки кӯдакако ҳавасманд шаванд шавқ барои ки намуди варзиши шиновар яке аз ҷавон собиқ дар давлати шӯрӣ буд машҳур буд дар Тоҷикистон, лекин вақте кам буд. Мана ҳозир мо кӯшиш карда Федератсияи миллии шиноварӣ то кӯшиш кардааст ки ҳамон ривожи равона ёфта беҳтаринҳоро тайёр кунем, омода кунем ки барои оянда дар чун парчамбардори ҷумҳурии Тоҷикистон шаванд, обрӯи миллату ватана бардоранд. Аксам фестивал барои нав шиноварӣ машқ кунед. Мана бинед кӯдакакои аз синни соли 6 сола то болотар. баъд аз ин ки аз як намудои машқҳо мегузаранд, профессионалҳо, варзишгарони касбӣ нишон метиҳанд намудҳое ки варзишгарони касбӣ иҷро мекунанд. Мардамасофи панҷоҳ, браз, крол, тарзи озод варзишгарони касбӣ нишон метиҳанд. ин барои кӯдако бинанд ки чӣ хел касби он тайёр мешаванд. Ин машқҳои пешниҳод аввал буд барои омода шудани бадан барои сар кардани шиноварӣ. чунин мусобиқаҳои шиноварӣ дар тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. ҳамчунин рӯз аз рӯз намудҳои варзиши шиноварӣ дар мамлакат рушд ёфта истодааст. мақсади баргузории чунин мусобиқаҳо бештар ҷалб кардани ҷавонон, тарғибу ташвиқи варзиш, тарзи ҳаёти солим ва баланд бардоштани маҳорату малакаи варзишгарони наврас ба намудҳои варзиши шиноварӣ мебошад. бахшида ба рӯзи байналмилалии намуди варзиши обӣ баргузор шуда истодааст ки ҳадаф аз баргузории фестивали мазкур ин пеш аз ҳама тарғибу ташвиқи намуди варзиши обӣ, ҷалби ҳарчи бештари наврасон ва ҷавонон ба варзиш ва ҳарчи бештар ҷавононро ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш роҳ овардан мебошад. имрӯз мо тасмим гирифтем ки бо ҷалби варзишгарони касбӣ ки аксарияшон ғолибҳои мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ба байналмилалӣ мебошанд, барои наврасон ва ҷавононе ки бори аввал дар маҷмӯи ҳавзҳои шиноварии шаҳри Хуҷанд ҳузур доранд, намоишҳои намудҳои варзиши обиро нишон дем, то ки онҳо як шавқу рағбати худро пайдо кунанд ва ба ин намуди олимпии шиноварӣ машғул шаванд. ва умедворам ки баргузории чунин фестивалҳо сафи варзишгарони намудҳои варзиши обиро бештар мекунад ва онҳо дар оянда метавонанд ҳамчун варзишгари касбӣ дар арсаи байналмилалии Тоҷикистони азизамонро маърифӣ кунанд. мусобиқаи мазкур як рӯз давом карда дар анҷоми мусобиқа ғолибону ҷоизадорон аз ҷониби намояндагони Федератсияи миллии шиноварии ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва раисати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят бо ҷоми мусобиқа, медалу диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. гузориши Ганҷина Олим ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.